дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. намояндаи доимии тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид ба дабири кулли созмон эътимоднома супорид. бо иштироки муовини сарвазири мамлакат дар ҳисор як зумра иншоот ба истифода дода шуданд. экологҳои вилояти суғд ба сокини деҳаи чоркӯҳи шаҳри Исфара манзили истиқоматӣ бунёд намуданд. Сиёвуш Зуҳуров ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 роҳхат гирифт. Черчесов аз вазифа сабукдош шуд. намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид Ҷонибек Ҳикмат эътимодномаи худро ба дабири кулли созмон Антонио Гутерриш супорид. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар мулоқот ҷонибҳо ташаббусҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар соҳаи обу иқлим аз ҷумла 10 солаи амал об барои рушди устувор ва эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мавриди баррасӣ қарор дода дар бораи масъалаҳои амният дар минтақаи Осиёи марказӣ ба вижа Афғонистон мубодилаи афкор намуданд. дар шаҳри ҳисор бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурӣ Матлубахон Саториён ва раиси шаҳри ҳисор Шарифҷон Ҷумазода як зумра иншооти ҷашнӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. аз ҷумла маркази хизматрасонӣ барои воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ифтитоҳ гардид ки он аз ҷониби табиб Шоди Шарифов дар шафати ҳавлии истиқоматиаш сохта шуда аз толорҳои барҳавой бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ барои ивази равған, таъмири чархҳо, шустушӯи мошинҳо ҷиҳозонида шуда иборат бошад ва хоҳишмандон тариқи шартнома метавонанд аз он истифода баранд. инчунин дар маҳаллаи Бобоҷон Ғафурови шаҳри Ҳисор майдончаи варзишӣ барои футболи наврасон ки аз ҷониби соҳибкорон Неъматулло Файзуллоев ва Умедҷон Аловиддинов бунёд ёфтааст ба истифода дода шуд. майдонча барои наврасони синни то 12 солаи маҳаллаи мазкур пешбинӣ гардидааст. дар ин маҳалла ҳамзамон муовини сарвазир ва раиси шаҳр ду бинои баландошонаи истиқомати 10 ошонаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ҳамчунин дар шаҳри Ҳисор ду иншооти соҳаи тандурустӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ин иншоот дар доираи корҳои ободонӣ ва созандагӣ ба истиқболи ҷашни истиқлол аз ҷониби соҳибкорон сохта шудааст. бинои нав дар шафати собиқ муассиса ҳамчун бинои иловагӣ бунёд ёфта аз ҳуҷраҳо барои қабул дорugузаронӣ, иммунизатсия ва момудоягӣ иборат аст ва барои фаъолияти бемамонияти 16 нафар табибон ва ҳамшираҳои шафқат мусоидат мекунад. инчунин дар деҳаи содиқии ҷамоати деҳоти деҳқонобод иншооти бунёднамудаи соҳибкор Қиёмиддин Ҳоҷиев мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти хизматрасонӣ аз ду ошона бунёд гардида дар ошонаи якум мағозаи хӯрокворӣ ва марказ иборат буда, дар ошонаи дуюм коргоҳи хурди дӯзандагӣ ва бунгоҳи тиббӣ ҷойгир шудааст. дар коргоҳи дӯзандагӣ 8 нафар духтарони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва дар умум 11 нафар ба кор фаро гирифта шуданд. ҳамчунин дар деҳаи Турди Бобои ҷамоати деҳоти Дурбат мағозаи фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомобилҳои сабукрав, нуқтаи таъмир ва шустушӯи мошинҳо ки аз ҷониби сокини ҳамин ҷамоат Файзалӣ Сангав сохта шудааст ба истифода дода шуд ки он коргоҳҳои таъмиру толорҳо барои фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомобил иборат буда беш аз 10 нафар ҷавононе ки малакаи касбии техникиро соҳибанд ба кори доимӣ ҷалб ва бо маоши хуб таъмин гардиданд. дар асоси дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд ба сокини деҳаи чоркӯҳи маҳаллаи Сомонёни шаҳри Исфара манзили истиқоматӣ бунёд намуд. дар ин хусус кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. манзили истиқоматӣ барои як оила аз ду хона ва долон иборат буда дар муддати кӯтоҳ бунёд гардида бо тамоми ҷиҳози зарурии рӯзгор аз қабили табақу коса, мошинаи ҷомашӯӣ, яхдону телевизор, тафтон, дарзмол, қолину парда ва дигар ашёҳои хоҷагидорӣ таъмин гардидааст. сокини деҳаи чоркӯҳ аз таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат изҳори миннатдорӣ намуд. Сиёвуш Зуҳуров аъзои дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба бокс ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 роҳхат гирифт. дар ин бора намояндаи расмии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон Умар Али Сафаралӣ иттилоъ медиҳад. мавриди зикр аст ки Сиёвуш Зуҳуров тавассути раддабандии қорравӣ гурӯҳи махсуси Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ оид ба бокс имкони иштирок дар 32-мин бозиҳои Олимпиадаро дар вазни ҷамъ 91 килограмм пайдо намуд.
станислав черчесов аз вазифаи сармураббии тими миллии футболи русия сабукдӯш шуд. қатъи пеш аз муҳлати қарордод бо ибтикори иттифоқи футболи русия оғоз шудааст. якҷоя бо станислав саламович мо қарор додем ки шартномаи ӯро бекор кунем, гуфт александр дюков. ин созмон афзуд ки онҳо ба ҷустуҷӯи ситоди нави мураббиён барои тими миллии русия шурӯъ карданд. қарори бекор кардани шартнома бо черчесов пас аз мағлубият ва хориҷ шудани дастаи мунтахаби русия аз чемпионати аврупо оид ба футбол 2020 гирифта шудааст. шунавандагони гиромӣ, бо умеди танзиятиву хонаводии ҳар яке шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.